гулҳои душанбе оромиши ҷонанд. шоир бо ин ду мисраи шеърӣ на танҳо гулҳои душанберо васф намудааст, балки бо анамин порчаи шеърӣ симои гулдухтари тоҷикро дар шеър таҷассум намудааст. Ва фикр мекунам ки агар гулдухтарони зебои мо дар хиёбонҳои шаҳри душанбе бо анамин нозу карашма сайру гашт накунанд, симои душанбешаҳр фикр мекунам афзун намегардад. салом дӯстон ва ҳаводорони шоу озмуни телевизионии зебосанам 2019. тамошобинони азиз, қайд кардан ба маврид аст ки ин аст марҳилаи интихобии озмуни ҷумҳуриявии зебосанам 2019. имрӯз мо аллакай хушбахтона баъди сӯхт, баъди хатлон, баъди бадахшон, баъди ноҳияи тобеи марказ омадем ба пойтахти азизи мо шаҳри Душанбе. салом Душанбе, салом Тоҷикистон. Нашри махсуси давраи интихобии озмуни зебосанам 2019-ро аз шаҳри Душанбе кушода эълон менамоем. ногуфта намонад ки барномаи зебосанам бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ширкати ватании Тоҷик Кристалл манзури шумо мегардад. имрӯз ман фикр мекунам ки иштирокчиёни мо вақте ки ноҳияи тобеи марказ буд, ман гуфтам ки рекорд тамом, дигар ягон нафара наметавонад ки аз ин рекорде ки духтарони ноҳияи тобеи марказ бо истеъдод, бо ҳунари худ гузоштанд, яъне ки пеш барад. Акнун шаҳри Душанбе аст. ман ягон чиз намегӯям ва танҳо мо ва тамошобинон якҷоя тамошо мекунем. аз ӯ якамон бошад баҳои худро мегузоранд ва фикр мекунам ки чун ҳар вақта танҳо беҳтаринҳо ба даври дуюми ин озмон рохат меёбанд. бале, ва пеш аз оне ки иштирокчиёнро ба саҳна даъват намоем, инҷо як суруди дилангезро дар иҷрои ҳунарманди нотакрор ки дар тӯли як муддати кӯтоҳ тавонист ҳаводорони худро пайдо намояд, ҷаҳонгир Зарипов, бо ҳам мешнавем. пас он барномаро идома медиҳем. истиқбол мегирем ҷаҳонгир Зарипов.
Ювелирная компания «Таджик Кристалл» приглашает вас отметить свое 17-летие вместе. В честь этого праздника мы объявляем для вас акцию «Доступная роскошь». Только с 5 по 10 ноября при покупке у нас любого ювелирного изделия «Таджик Кристалл» подарит каждому еще одно ювелирное украшение. «Таджик Кристалл». 17 лет мы украшаем вашу жизнь и дарим подарки. тамошобинони азиз, худи ҳозир ман мехоҳам ки барои шумо аъзои акамони имрӯзаи моро муаррифӣ кунам. корманди телевизион ва радио ва воқеан бонои хушсадо ва хушсимо Дилхои Нозиршоҳ, қарсакҳои шумо. ҳунарманди мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон Гулсара Абдуллоева, қарсакҳои шумо. нафаре ки фикр мекунам ки ҳамагон ин нафарро мешиносанд, филмҳои ин нафарро тамошо карданд, ҳунарманди театр ва кино мо Пайкар Ёрова ва меҳмони махсуси мо устоди гироми қадр, ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон Лутфулло Давлатов. азои акамон, мо шуморо хушомадед мегӯем. имрӯз бисёр шод ҳастем ки вақти худро ҷудо кардед, моро ҳамроҳӣ кардед ва фикр мекунам ки богузории ҳар яки шумо пеш аз ҳама шаффоф ва одилона мешавад. агар шумо зид набошед, мо иштирокчиёнро бо навбат ба ин саҳна даъват мекунем. Дилноза бисёр номи зебо доред. Маънии анъамии номи шумо чист? Маънии номи ман дили нозук доштан аст, мумкин намедонам. Расти. Ки номро ба шумо гузоштааст? Падарам. хуб, ба шумо падаратон пешниҳод карданд ки дар ин озмун иштирок кунед, модаратон ва ё ин ки худатон? Умуман интихоби кӣ буд? Интихоби мадарам буд, бо розигии падарам омадем. иштирокчии таҳти рақами 1 аз шаҳри Душанбе Қурбонова Дилноза, қадашон 1 сантиметр мебошад. ин нафар ҳунари нигоҳ кунед. пухтани маҳсулотҳои қаннодӣ доранд, ороиши мӯй, бофандагӣ, ороиши рӯй, пазандагӣ, умуман бисёр ҳунар ва маҳорат. қарсакҳои шумо истиқбол мегирем. саломам аз муҳаббат гирад оғоз, паёмам аз худованд гирад оғоз. саломам рози сидқи дил расонам, муҳаббат аз муҳаббат гирад оғоз. аввало ассалому алайкум ҳозирини гиромӣ ва устодони олимартаба. ман Қурбонова Дилноза, истиқоматкунандаи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ҳастам. айни ҳол донишҷӯи бахши сеюми донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибни Сино мебошам. ба мушкилоти таҳсил дар донишгоҳи давлатии тиббӣ нигоҳ накарда, ҳамчун дизайнери графикӣ дар агентии рекламавии аъзамиён кор мекунам. инчунин дорандаи дипломи сурхи корпоратсияи байналмилалии қаннодон мебошам. дар вақтҳои холигӣ аз унвони кӯдакӣ ба хондани ашъори гузаштагон машғул шуда будам. ин буд ки худ ба навиштани шеъру ғазалҳо машғул гаштам. мехостам аз эҷодиёти худам якчанд мисра шеър баҳратон қироат намоям. зи хурдӣ эй муаллим омӯхтӣ хондан, ба наврас гаштанам роҳам кушодӣ. ту ҳамчун дӯст биншаста ҳардам, бароям дарси ҳикматҳо бигуфтӣ. кунун имрӯз калонам ман муаллим, ҷавони кордонам ман муаллим. бароят ҳамчу тӯҳфа рӯзи идат, ҳамин шеърро бихонам ман муаллим. ташаккури зиёд мегӯем. бисёр муаррифии хуб, баромади хуб аст. дар ин ҷо шумо нависед ки воқеан бисёр ҳунарҳо доред. гуфтед ки шумо дорои сертификати байналмилалии қаннодӣ ҳастед, дуруст? яъне шумо бисёртар маҳсулотҳои қаннодиро ин тавр ки бошад хуб омода мекунед. имрӯз ҳамроҳи худ овардед ягон маҳсулоти қаннодӣ ки аъзои акамони мо истеъмол кунанд ва баъдан фикру ақидаи худро баён кунанд? не, имрӯз наовардам, лекин дар даври дуюм. агар ба даври дуюм гузаред, шояд ки иншаллоҳ. шояд. Маромат аъзои акамон аллакай ду ранги сабз аст. мо Пайкар Ёрова, Гулсара Абдуллоева. Дилхоҳ? ман фикр мекунам ки барои Дилноза ин саҳна ошно аст. ин нахустин саҳна нест ки ба саҳна мебароянд. аллакай дипломҳо доранд. не, умуман саҳнаро дар назар дорам. саҳнаҳои санҷиширо
و طوری میگویند سالی که نکوست از بهارش پیداست چون از قدم زنی هاشون از سخنرانی هاشون من باوری حاصل کردم که اگر به دوری دوم گذرد خوب است. من شما رو هم میگویم. رحمت. بهترین سه رنگی سبز استاد گرامی قدر. شعر وقتی می نویسید کو شما کوشش کنید بیشتر شعر خوانید از شاعرای هم کلاسیکی هم تاجیک معاصر بیشتر شعر خوانید و من فهمید که وزن چی است قافیه چی است بعد آهسته آهسته نظم میشه. شما که جوان هستید من باوری دارم که آینده هم طبیبی بهترین میشوید و هم شاعر خوب میشوید. منم همراه میشم هم با همه هم نشینام. یعنی 4 тугмаи сабз. این از اون شهادت میدهد که شما با دوری دویومی آزمون زیبا سنم 2019 گذشتید. تبریک میکنیم شما را. قرصکای شما. بسیار خوب. اشتراکچی تحتی رقمی 2 илҳомзода фарзона қадашон 1 метру 67 сантиметр аст. ин нафар ҳунари тайёр кардани хӯришҳои болаззатро доранд ва ҳамзамон маҳорати дузандагӣ ва рақс кардан. маравад. ассалому алайкум аъзои ҳакамони муҳтарам. илҳомзода фарзона ҳастам, 24 сола, зодаи шаҳри душанбе. магистри соли дуввуми донишгоҳи русияи тоҷикистон мебошам. вақтҳои холигии худро дӯст медорам бо аъзои оилаи худ гузаронидан ва барои онҳо дӯст медорам хӯришҳои болаззат, таомҳои миллии болаззат тайёр намуданро. ҳунару маҳорати худ метавонам гуфтан ки ин тарроҳӣ мебошад ва рақсидан, рақосагӣ. айни ҳол мехостам ба саҳна духтаронро даъват намоям ки онҳо пироҳаное ки ман омода намудам ба бар карданд. агар иҷозат бошад. ташаккур. биёед истиқбол мегирем. хуш. ин ҳамааш маҳсули кори шумост. бале. бисёр хуб. баромад аъзои ҳакамонам бинанд. беҳтарин. ташаккур. ташаккури зиёд. маълум аст ки бениҳоят пироҳаное ки ба барин духтаро карданд хеле ҳам бо як меҳру муҳаббат тайёр карда шуданд. ташаккур. фарзонаҷон, марҳамат духтаро метавонед гузашта шинед. ташаккур. ташаккури зиёд маълимаҷони азиз. ин духтаро иштирокчиёне ҳастанд ки баъдан бо ин либос мебароянд ё ин ки не? не. марамат боз ҳунари рақс кардан гуфтед. биёед як мусиқӣ агар имконият дошта бошем пахш мекунем ин нафар рақс. не, агар мубориз агар иҷозат бошад ман рақс омода намудам ва агар иҷозат диҳед як каме вақт ба ман дар лозим то ки ман тайёрӣ бинам. تا اون که اومده میگیرن من میخواستم یک چیز پرسم. انا همون جواهراتی که به گردن اویخته اید بسیار عجیب است و پیروهنی که به بر دارید. بله. مثل که یک تاریخ پیروهنی تاریخی است درباره‌اش میخواستم بگید. البته پیروهنی تاریخی است. این پیروهن رو دخترانی کلوب به بر میکنن. میخواستم همچنین قید کنم که در این پیراهن میتوانیم دیدن نقش هایی که به مردمی طویل‌دره تعلق دارن و همچنین نقش های گیومتری هست در پیراهن شما. بله همینو هست با نقش هایی که به مردمی کلوب تعلق دارد. اومیخته است. بله. از روز زیبایی شما. نبه. جواهرات شما. جواهرات نخرنگی میباشد. دخترای یوش به بر میکنن. دخترای خطلان زمین. از کجا گرفتید شما؟ از خطلان، از کلوب فرمایش کردیم. فرزانه چند دقیقه به شما لازم است که شما به رقص آماده شوید؟ نه اونقدر زیاد. نه اونقدر زیاد. چند قدر؟ برای یک 5 دقیقه اگر ممکن باشد. 5 دقیقه به شما امکان میدیم. مرحمت.
фарзона ҷон ташаккури зиёд. Рақс хеле олӣ буд. Ба партнёратам ташаккур мегӯем. Ва ман тугмачаи сабзро барот пахш мекунам. Ташаккури зиёд. беҳтарин ташаккури зиёд мегӯем. Ташаккур. баъд аз чунин рақс асосан мегӯянд асса. рафтем маромад пахш кунем. асса дар ҳақиқат вай ҳаракатҳое ки аз тарафи ду нафар мо дида шудаем ягон қадар фарқ карда намешавад аз рақосҳои аслӣ. офарин, бисёр ташаккур барои ин қадар меҳнат карданатон. дар ҳақиқат шумо ҳамин касби худро дӯст медоштед ва ҳатман ҳунарманд шавед. мо Шумо ташаккури зиёд. сабз аз ер. 4 ранги сабз. бисёр хуб. мо табрик мекунем шуморо. расман гузаштед ба даври дуюм. фарзона, чӣ ҳале ки мо шоҳид будем имрӯз дар саҳна як рақси олиро иҷро намудед. Мегӯтед ки барои чӣ шумо маҳз рақси доғистониро интихоб намудед? вале рақси доғистонӣ буд. медонед, фикр мекунам ки ин рақс нозукии занро нишон медиҳад, маҳим будани онро. аз ин сабаб ман имрӯз ин рақсро интихоб кардам ва пешкаши акамони муҳтарам кардам. аз кӣ омӯхтедан ҳамин рақсро? аз устодам имрӯз бо ман буданд, манро дастгирӣ карданд. абдулло, ташаккури зиёд ба он кас. мадина, мегӯтед ки барои зебосанами тоҷик автомобил лозим аст ё ки на? фикр мекунам барои ҳама автомобил лозим аст, аммо ин аз худи он зан вобаста аст. лекин бояд зебосанам, аз уҳдаи ҳамаи корбароят, ҳатто ронанда ҳам бошад. аз ҷумла ман худам дар озмуни автобонии соли 2018 ҷои аввалро, яъне ҷоизаро ишғол намудам. муборак бошад. ташаккури зиёд. ва фикр мекунам ҳар як зан бояд ҳунари бениҳоят зиёд дошта бошад. ташаккури зиёд. барои шумо кадом намуди тамғаи автомобил бештар писанд аст? тамғаи автомобили Toyota. яъне шумо гуфтани ҳастед ки агар соҳиби ҷои аввал гардед дар озмуни зебосанам 2019 50 000 сомониро рад мекунед ва ба шумо бояд мошини Toyota Corolla пешниҳод кардед. ҳамин агар пешниҳод кунед чӣ бане? ташаккури зиёд. саломат бошед. марҳамат гузаред. иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 3 Назарова Мадина духтари қадбаланд ҳастанд. қадашон 1 м 74 сантиметр мебошад. мегӯянд ки ҳунари ман, хӯрокпазӣ, ороиши рӯй, ронандаи беҳтарини соли 2018 дар озмуни автобону ҳастанд. ин нафарбоз як капкӯбӣ ва ҳамзамон маҳорати шеърхонӣ ва натоқӣ доранд. дӯстон, ҳамватанон, нишастагон салом. хоҳарон, бародарон, тамошобинон салом. саломи махсуси мо ба шумо аъзои ҳакамон. хоҳишу садилтиҷо моро дар ҳайрат намон. ҳарчи дар зиндагӣ бедоғ бошад маълум аст. оби ҷӯйгар тоза бувад, таъми ӯ дигаргун аст. ишқ дар банди ҳусну эҳсон аст. ишқ банд асту ҳусн султон аст. ҳар куҷо ҳусн менамояд рӯй, мениҳад сар ба саҷда ишқ он сӯй. агар набошад ҳусни ман, лоиқи тугмаи сабзи шумо, боке надорад, чун волотар аст фаҳмиши шумо. агар сухан ноҷо гуфтем, сад узр хоҳем аз шумо, чун хубрӯёни дигар инҷо ба умеди шумо. ман Мадина Назарова, магистранти соли аввали Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон натоқи барномаи иттилоотии ахбори телевизиони Тоҷикистон мебошам. беҳтарин. мо намедонистем ҳамкасби азиз. хуш, ин дар ки бошад. хуш. ман дар ҳақиқат ҳунарманд ҳастам ва ҳамон лаҳза ҳис кардам ҳамон гармӣ, ҳамон ҳунари баландро ки ба мо, ба хуни мо таъсир кард. вай забони бурро ва як ҷасурӣ, як бурро сухан гуфтанд ва калимаҳоро покиза тоза ба дили кас расондан. ҳама ин қаду басти нозанину ва ин қадар ҳусни зебогӣ ҳамин ҳунарманди таппа тайёр. барои вай ман табрик мекунам шумоя.
ما بسیار میخواستیم که در تئاتر دولتی جوانان به نام محمود جان موحیدов میدونید یک دو نشر دیگری برنامه بود کنید. بله بله ما پایکر همگان رو با کار داد نمیگفتم دیگر کارگر نمونده است در تئاتر جوانان یگان مشکلی است زیرا که ما در خوجم بودیم با کار یک 3 نفر رو دعوت کردیم در باختر بودیم 1-2 نفر رو همین در نوع توبه مرکز هم با نزدیکی یک نفر دیگر دعوت کردیم با کار با تئاتر جوانان این کاستینگی قبولی کارگران و هنرمندان با تئاتر جوانان می باشد لیکن افسوس ما پیش اینها جای ما رو باید عوض نمایند حتما البته میخواستیم که هنرمندها زیاد شوند مثل انمی مدینه بانو من بسیار مرا به حد خرسند نمودید و من شادم که امروز دخترهای تاجیک ما اینقدر هنری بلند دارند اینقدر با سر لباس زیبا با تمامی هستی خود را میتوانند پیشکش مردمی خود گردانند و فخر ملت است فخر هنر است و من از نام تمامی من اینجا نشستگان تبریک میکنم شما قبول تشکر زیاد با جای همگان گفتید بعدا لطفا دولت هم پخش کردن زیرا دیگر علاج نیست تبریک کردید ما شما را تبریک میکنیم مدینه و میخوریم در دور دوم موفقیت برای شما مدینه رو شما رو شاد باش میگویم چون با دور دیگر رو خط گرفتید تصور کنید که شما زیباستانمی تاجیکستان در سال 2019 کردید و از جانب شرکت وطنی تاجیکستان برای شما 100,000 پیشنهاد کردید خوب شد جایزه 50,000 سومانی است اگر به شما 100,000 پیشنهاد نمایند و گویند که از غالبه در همین آسمان دست کشید در این حالت چیکار میکنید البته که رد میکنم برای من مهم اون جایزه که یعنی 50,000 سومانی مونده شده است مهم اون نیست مهم تنها غالب آمدن است برای من و من نمیخواهم که اون رو به یگان کس دیگر دهم تشکر زیاد چه خیلی که ما میدونیم شما در تلویزیون تاجیکستان برنامه اخبار رو میبرید و چگونه است در صحنه اخبار برآمد نمودن در صحنه تلویزیون برآمد نمودن و در صحنه کلان البته که فرق میکند وقتی که در صحنه در بین آدم ها برآمد میکنی این برای خود چه گویم یک اتمسفر دیگر رو دارد زیاد ترس نبود هیجان نبود نه تشکر زیاد سلامت باشید برای شما موفقیت میخوایم ما فهمیدیم که شما هنری طراحی دارید همین طور برای چی شما در همین آزمون شرکت ورزیده ایستادید تماما همین هنری خودم رو سنجیدن میخواهم تشکر زیاد باز از هنری طراحی کدام هنرها را دارا هستید تمام همین تشکر زیاد سلامت باشید مرحمت گذارید توشه و میرونه قدشون 1.67 سانتیمتر است این نفر طراح دیزاینری دوزندگی می باشند استقبال میگیریم در صحنه ما قید کردن به مورد است که این نفر همزمان باعث دوزنده فعالیت میکنه مرحمت السلام علیکم حاضرین محترم نام من توشه و مهرانه من در ناحیه سینو استقامت میکنم من سال گذشته لیسه کسبی دوزندگی را ختم نمودم و کسبی دوست داشته من این طراح یعنی دیزاینری لباس می باشد و من حاضر یک چند رسم کشیدم و میخواهم به شما نشان دهم اگر اجازه دهید مرحمت این آن رسمایی می باشد که بعدا شما از روی آنها کرته را می دوزید درست؟ بله خوش بسیار نقص بسیار خوب تشکر میگم یک کف کن بیه سرودهای هندوبی هم خونده میتوانم بهترین بیاید اگر اجازه دهید بخوانم तुमको पायले तुझे से खोया हो कह न जानो बे तो तुमसे क्या कहूँ तुमको पायले तुझे से खोया हो कह न जानो बे तो तुमसे क्या कहूँ किसी समान से तो रब से तेरा है किसी
بسیار سرودی نغز بود تشکر میگیم فقط هندوگی میخوانید شما رنگی سبز هست مانا موپایکار یوروا رنگی سبز خوش مرحمت گلسرا عبداللهیوا رنگی سبز دلخواه رنگی سبز اکنون یک چیز گفتن در کار که ما در یک حالت بسیار بسیار وای قرار داریم چون که همه دخترک های جوان و پرذوق میخوان که نشان دهند لیکن یک چیز من احساس میکنم در همین 3-4 نفر همین قدر برای سخن گفتن دشواری میکشند معلوم که مثلا از ادبیات از کتابخوانی دورتر کن همشون اگر همین کتاب خوانده توانند شعر هم درست خواندن سخن هم درست گفتن بعد آسانتر میشود خیر در باب این دختره که نازنین مهرانه گویم اگر و سرودی که خوانده خواهر جان و خود سرود قریب که نزدیک نیست به همون سرودای هندگی نه که من همین چیزا میخوام که شما دوست دارید و خوبتر سرایید خیر ما دومی که هر استاد یگانه نفره که فقط راستش را گفته استاد قد و قامت سکه و صورت به همتا اکنون اینجا با بغیر همین سکه و صورت و نازنینی با هنرم به نوبت گرفته می شود برای همین هم از سبز همیده می کنم بسیار نفس بعد از چونی سخن ها رنگی سبز ما شما را تبریک میکنیم آمادگی خوب بینید اساساً با سخنوری خود اهمیت دید و در دوره دوم میخوریم با شما تشکر Ювелирная компания «Таджик Кристалл» приглашает вас отметить свое 17-летие вместе. В честь этого праздника мы объявляем для вас акцию «Доступная роскошь». Только с 5 по 10 ноября при покупке у нас любого ювелирного изделия «Таджик Кристалл» подарит каждому еще одно ювелирное украшение. «Таджик Кристалл». 17 лет мы украшаем вашу жизнь и дарим подарки. شیرکچی ما تحت رقمی 5 جمشیدزاده دلنوزه می باشند این نفر هنری پخت و پز آرایش موی بافتنی بافندگی و همزمان رسامی شعرخوانی را دارند سلام گویم اول نامی خدا گویم زی پیغمبر دعا گویم سلام و صد سلام گویم اولا سلام و درودی به پایان خود را به سهم هر یک شما داوران عزیز و تماشابینان عزیز میرسانم. جمشیدزاده دلنازه هستم، دانشجوی کورس یکم دانشکده دولتی زبانهای تاجیکستان به نام ساتی ملوغزاده. ساکن شهر دوشنبه هستم، البته در ناحیه فردوسی زندگی میکنم و شغلی دوست داشته من این سر و کار گرفتن با همین پخت و پزها. میخواهم پخت و پزهای ملی و پخت و پزهای خارج را آموزم و یک قنادی خوب شوم. شما یگان زبان خارجی را میدونید؟ بله، از زبان انگلیسی. میتونید که حداقل خود رو با زبان انگلیسی معرفی کنید؟ بله. I'm Dilnoza. My surname is Jamshedzada. I study at University of Language. I live in Dushanbe, of course. بارو خوب، تشکر. تشکر شما. بسیار نقص از کمان موفقر یار و رنگی سرخ را پخش کردن. مرامت دلخواه ناظر شاه. من از میخواستم که دلنوزه آمادگی بگیرن. بسیار سوست، بسیار هم سوست. با فکرم خودتون اقرار هستید آمادگی بگیرید. ببخشید، شما من از هنرهای خودتان را پیشکش کرده ایستاده اید، ولی ما ندیده ایستاده ایم که چی هنری دارید. وای پخت و پز، وای البته مهمانی شما میشویم، شما حتما پخته نزد ما میبیارید. آوردن در کار بود. ما بها میدیم، لیکن حاضر شما باید هنر خود را آن چیزی که میدانید پیشکش ما کنید و بها گیرید. میتوانید؟
من حاضر یک شیرینی ترکی آماده کردم ولی ولی در خانه مانده شیرینی؟ نه آوردگی ولی آوردگی؟ نمیدونم که به شما پسند میآید یا اینکه نه. خوش مرامت استاد. آفرین آفرین بسیار نمودش زیبا. لذتش چه لطفا جان؟ خوب است. با لذت است؟ خب باید ما سبز رو زیر کنید. سبز رو زیر بکنید. قبول قبول. چون که این نغزه؟ با لذت. آفرین. خوش پخش کنید دکمه‌ای که لازم است. مرامت. رنگ سبز. استاد در بیرون اینا همشون مخلصای ما، اینا رنجونده نمیخواهم. بهترین دو رنگ سبز دو رنگ سرخ. متاسفانه وقتی که دو رنگ سبز است و حتی سه رنگ سبز هم شود، اگر یک رنگ سرخ باشد شما نمیتونید که به دور دوم گذارید. موفقیت خواهان هستیم برای شما، غمگین نشوید. سال آینده شما را انتظار هستیم در آزمون جمهوری زیبا صنم. بیننده های عزیز، اشتراکچیان دیگری ما هستند ماه رخسار و ایزورت. خوش آمدید به برنامه. میگفتید که برای یک زیبا صنم تاجیک چقدر جواهرات لازم است؟ در فکر من بانوی تاجیک حتما باید جواهرات داشته باشد و باز فکر میکنم که جواهرات آنقدر در زندگی بانوی تاجیک ضرور نیست، چون که بانوی تاجیک خود یک حسن خداداد، خود یک حسن طبیعی دارد. من هم به فکر این شخص راضی هستم. من همچنین فکر میکنم که بانوی تاجیک یعنی نازکی های بانوی تاجیک در هنرنمایی و در رفتار خود امان بانو می باشد، امین خودش کافی است که ضرور است. تشکر زیاد. شما گفتید که برای گل دختر تاجیک جواهرات مهم نیست. اگر رودو از شرکت وطنی تاجیکستان به شما جواهرات تحفه نمایند، شما قبول نمیکنید؟ البته قبول میکنه. مهم نیست گفتید کو؟ وقتی که تحفه کردن چه خبر بگیری؟ تحفه را حتما گرفتن. تشکر زیاد. سلامت باشید. مرحمت گذارید. اشتراکچی نوبتی ما تحت رقمی 6 حلیمова ماهرخسار می باشند. قدشان 1 متر و 6 سانتی متر است و قید کردن با موردی است که این نفر هنری سرود خواندن، رسامی، دوزندگی او بین از زیاد است هنرها و مهارت‌هایشان. قرصک‌های شما استقبال میگیریم. از دیاری که بهارش به خزان، عشق می روید ز خاک پاکی آن، آسمانش چون دل ما به غبار. بر شما بادا سلام ای دوستان. هیچ شادی نیست اندر این جهان، بدتر از دیدار روی دوستان. هیچ تلخی نیست در دل تلختر از فراق دوستان پرهنر. سلام و درودی ما را بپذیرید داوران، استادان و مادران گرامی قدر. خدومی یکایک شما را در این تالار خوش آمدید میگویم. من حلیم و ماهرخسار زاده شهر دوشنبه هستم و در عائله صنعتکار به دنیا آمدم. مهارت من سرودخوانی، شعرخوانی و اینچنین در بسیار آزمون‌های اشتراک کردم. از جمله در آزمون چکمه گیسو تا دور آخر یعنی جمهوریوی رفتم. باز در آزمون جلوه رنگ‌ها نیز اشتراک نمودم. خوش، بسیار خوب. میتونید که یگان سرود اجرا کنید. یادی روی تو کنم جان و جان، جان و تن می سوزدم جان آچه جان. از فراقی مهری گرمت جان آچه جان. ناله از جان می کنم جان آچه جان آچه جان. همیشه از تو خواهم دیداری آچه جانم. ای کاش ببینم دیداری آچه جان.
ташаккур. боз чӣ метавонед, боз чӣ ҳунар доред? дузандагиро нав омӯхта истодам. Инчунин ба фандагӣ Рухсор, ба назарам чунин менамояд ки шуморо ба ин озмун маҷбур карда овардагӣ ҳастанд. яъне дар ин ҷо наистагӣ аст ки дар хона ҳама маро дӯст медоранд, чунки суҳбатҳои хуш дорам. албатта. вале дар ин ҷо шумо суҳбатҳои хуш намекунед, ман намедонам, оз гирья мекунед? Не? яъне духтари чақчақӣ ҳастам. Инчунин духтари аввал ки ҳастам, дар хона мо 4 нафар духтар ҳастем. духтари аввал ки ҳастам, яъне суханҳои хуш дорам. Мадарам аз ҳамин сабаб маро дӯст медоранд, оилаам. дар вуҷуди ҳамин духтар эҳсос мекунам ки як ҳавас, як шавқу завқ дорад. як шавқу завқ дорад, лекин вай дар амал ба амалӣ кардан дар кор. ва модоме ки шумо аз ҳамин хел оилаи бисёр номдор, Карим Ҳалим устоди мо одаме зургузаштан агар бошед, шумо оянда агар ҳамин ҳавасу ҳамин шавқу завқ дошта бошед, метавонед беҳтарин ҳунарманд шавед, чунки чеҳратонам зебо аст. ва ман шахсан ба шумо муваффақият мехоҳам. беҳтарин як ранги сабз ҳаст маромад. Моҳрухсор, бачаҷонам, мо ҳунармандҳои аслӣ ва ҳар боре ки ба саҳна қадам мегузорем, ҳаяҷон зер мекунад. вақте ки баландгӯякро ба даст мегирем, боз мушкилтар мешавад. вақте ки камераҳо меистанду моро ба навор мегиранд, суханро гум мекунем. ва барои аслӣ шудану ҳунарманди машҳур шудан, албатта таҷрибаи зиёде дар кор аст. ва имрӯз ҷасурӣ карда аллакай саҳна баромадӣ, бо як боварӣ сухан карда истодаӣ. раҳмат барои модаракат ки анами хел дӯстоича духтаракро тарбия кардааст. ана чӣ тавре ки устоз лутфуллоҷон гуфтаанд, ана ҳамин боз меҳнат кун, ана ҳамун бисёртар суҳбат гузарон, латифаҳо нақл кун, этюдҳо, ҳар саҳначаҳо бозӣ кун. он вақт кушода мешавӣ, он вақт озод сухан мекунӣ, озод рафтор мекунӣ. ҳозир ҳамааш хуб. ман шахсан туро қабул мекунам, тугмачаи анамин сабзро зер кардам. бисёр хуб. се тугмаи сабз мопайкар ёрова маромад. дар давраи дуюм во мехӯрем бо шумо. ташаккур. идома дорад шоу озмуни телевизионии зебосанам 2019 ва худи ҳозир махсусан барои бурида хотири тамошобинони мо ба ин сана даъват мекунем ҳунарманди шинохта ва маҳбуб Шаҳроми Абубакрро.
Ювелирная компания «Таджик Кристалл» приглашает вас отметить свое 17-летие вместе. В честь этого праздника мы объявляем для вас акцию «Доступная роскошь». Только с 5 по 10 ноября при покупке у нас любого ювелирного изделия «Таджик Кристалл» подарит каждому еще одно ювелирное украшение. «Таджик Кристалл». 17 лет мы украшаем вашу жизнь и дарим подарки. иштирокчии мо таҳти рақами 7 ағдодхонова Изаура беҳтарин қарсакҳои шумо истиқбол мебинем. бисёр номи аҷоиб. ин нафар ҳунари ҷуробофӣ пухту пас бисёр аст унарашон. Ассалом эйзе ҳама али ҷаҳондонотар. Ассалом эйзе ҳама али ҷаҳондонотар. Ассалом эйзе ҳама али ҷаҳон зеботар. این سلام است که ما از دل و جان آوردیم توفه از جان به دل آدم و عالم کردیم. سلام و درودی به پایان نثار شما با داوران و تماشابینان عزیز. من اقدادخان و ایزاوره استقامت کننده ولایت مختار کوهستان بدخشان و امروز در نزد شما حضور دارم. беҳтарин номатонро маънидод карда метавонед? Изаура чӣ маъно дорад? اکنون امین نامم را تا صنف امی 11 ختم کردم. من معنی امین نام خود را نفهمیدم و من بسیار ضیق شدم. برای من امین نام عجایبی هم نمیکرد. وقتی که من دانشجو شدم و مرا بسیار همکورسانم میگفتن که ایزاورا برای چی ایزاورا ماندید؟ یگان نام دیگر میماندید. و من گفتم که من تا معنی امین نام را نکابم من دیگر نمیکنم. و من رفتم پیش یک دکتر از ایران زمین هستند و من رفتم پیش اونها و گفتی آنها آقا میگفتم. من گفتم آقا جان امین نام مرا گرداندن در کار چگونه نام نهان؟ و آنها گفتند که یک ورق و یک روچکه بیارید و من آوردم و با عربی نویساندن نام مرا و گفتند که دخترم شما قیمتترین آدم هستید. شما زهرا از ستاره گرفته شده است نام شما. یعنی زهرا شما تماما نام خود را نگردانید. میگه این نام شما نام قیمت است، نام کمیافته. و برای همین من با نام خود همیشه میفخرم و کجای میروم در کجای سفر میکنم مرا میگویند که ایزاورا با همین نام خود میگذارم. و بسیارتری مردم ها مرا میگن که ربونیا ایزاورا ای ربونیا است و اکتور است و میگه که اکتور است. برای چی شما اکتور نشدید و شما کسب دیگر را انتخاب کردید؟ گفتم در اون وقت ندانستم که ایزاورا اینقدر نامی عمومی جهانی است و همه مکسیکن. Изаура ҷон ташаккур барои иттилооти. Изаура ҷон гуфтед боз шумо. Бале, Изаура ҷон. Рабиня Изаура ин актриса не, ин номи силсила филм буд. Ин як. бале бале ман шуморо бахшидам чунки тугмачаи сабзро аллакай пахш кардам барои шумо барои таҳлили номатон ва гуфтанӣ ҳастам ки агар ба даври дуюм шумо ки гузаред ин аз ду ҳаками дигар ҳам вобастагӣ дорад агар ба даври дуюм гузаред ҷиддитар нисбати озмун муносибат кунед саломат бошед ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки вай озодӣ сухан як ҷасурӣ ба саҳна баромадан як шеъре ки шумо дар назди мо замзама намудед бо як ҳунари баланд ман дар ҳақиқат маъмун шудам шумо оянда чӣ кор кардани ҳастед умуман чӣ мақсад доред оянда ҳами малака و دانش خود را گفتم بازم سعی کردم و میخواهم از تاجیکستان سفر دیگر دولت ها بسیار آرزو دارم تشکر بسیار خوب از یکمان قید کردم به معنی که وقتی ما بینید کم است بیاید بسیار حرف نمیزنیم و احتمالاً بیاید 2 دقیقه وقت میشد 30 ثانیه هر یک از یکمان صحبت کنند باشه من کفایت زیرا که وقتی ما کم است راستی من احترام میگذارم ارج میگذارم به اون دخترانی که از هنرهای مردمی استفاده میکنند در سر و لباس خود در آرایشات خود و اینجا من آرایشاتی که ایزاورا
استفاده کردن آرایشات مردم بدخشان است. ببینید که از یک مهره عادی چقدر یک آرایشات خیلی هنرهای دستی خودم هستن. آفرین آفرین. و اینجا هم آوردم اگر بله من هم میگویم. بهترین 4 تا ها رنگ سبز شما به دور دوم گذشتید. ما شما را تبریک میکنیم. زاو را میخوریم در دور دوم. سلیما تصور کنید که شما غالب آزمون تلویزیونی زیبا صنم 2019 گردید و شاه جایزه یعنی 50,000 سومانی نصیب شما گردید. شما همون 50,000 سومانی رو اولا به چی صرف میکنید؟ اولا برای مادر و پدرم صرف میکنم، برای آنکه آنها مرا خیلی دستگیری نمودن. آنها به من اجازه دادن که تا که من در این آزمون اشتراک کنم و من خیلی خرسندم که من اگر همین چنین جایزه رو به دست گرفتم حتما با عائله‌ام آن رو صرف میکنم. یعنی 50,000 تنها به شما و به عائله خودتون، همین طور؟ بله. تشکر زیاد، سلامت باشید. ما امیدواریم که 50,000 سومانی البته که نصیب شما میگردد و شما به آرزوی خود میرسید. سلامت باشید، مرحمت. اشتراکچی نوبتی ما سورگایک و سلیما میباشند. قدشان 1 متر و 70 سانتی متر است. این نفر نیز استقامت کننده شهر دوشنبه هستند. هنری رقص کردن، سرود خواندن، شعرخوانی، آرایشی موی، پردازگری، پخت و پز و همزمان تجربه مدلی هم دارند. در چرابینی‌های زیاد لباس‌های ملی را معرفی کردند. کفکوبی‌های شما. تاجیکستان میکنم شکر کم و بسیار تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزار تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن از تی بس است. با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. السلام علیکم داوران محترم. من سورگایک و سلیما دانشجوی دانشگاه کورس دوم ماگیستر می باشم. بسیار خوب. در اینجا شما بسیار چیزها نوشتید. شما شوق هوس دارید برای بازی کردن والیبال، بسکتبال، دوچرخه‌رانی، باز نوشتید که رقص و سرودخوانی. مرحمت، من خواهش میکنم یکم پارچه سرود خوانید برای ما. Мама, мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в сердце, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пустает. И усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама. Мне молитвы ты читала, и к разлуке так мне не хватало. Бог хранит тебя. Мама, чему деда? تشکر سلیما جون. تشکر زیاد میگیم برای شما. میخواستم یک رقص بدخشانی رو پیشکش شما نمایم.
ташаккури зиёд. Харсакҳои шумо сивоси бепоён мегӯям. барои чунин рақси зебо марҳамат аз якамон. бисёр хуб буд. чанд ҳунаре ки нишон дод Салима Бону. бале аз ҳамин ҳунаро қариб ҳамаш хуб буду. ду чизаш бештар ба ман маъқул шуд. рақси бадахшӣ, қаду қомати зебо. раҳмат ҳамин қаду қомат, ҳамин барномаи мо ки зебо санам ном дорад, дар ҳақиқат бояд чеҳраи зебои духтари тоҷика бояд мо нишон диҳем ва ҳунари духтари тоҷика. фақат ман як чиз дакам тарак ваем ки бинем ки русӣ Салима русӣ мехонад ва кавказӣ рақс мекунад ва яш индийский мехонад. масалан мо бояд ҳарчи бештар тарғибу ташвиқ кунем ҳунари миллии худамона, тоҷикии худамона ки ними дунё ҳамина дӯст медорад. барои ҳамин дар оянда ҳаракат кунед ки бештар намин рақси бадахшонӣ кардед, роҳат кардем. вале ман фикр мекунам устод ки инҳо ин духтарони душанбегӣ фаротар рафтаанд аз сурудҳои тоҷикӣ, аз рақсҳои тоҷикӣ фаротар рафтаанд. бале хуш чорто ранги сабз марҳамат. дар ҳақиқат саври хиромон, ҳамин хел нозук ҳаракатот, ҳамин хел мавзун, ман кайф кардам, роҳат кардам. дар ҳақиқат зебосанам худи худат ҳастӣ. раҳмат ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. фарангиз ва мафтуна, кадом духтаре ки дар озмун ширкат варзад худро васф менамояд, ман ҳунари пазандагӣ дорам, ман ҳунари тарроҳӣ дорам, касе намегӯяд ки ман чунин хислати нохуб дорам. ба шумо кадом хислати худатон писанд нест? фақат росташро гӯед. ба ман хислати ба худ яъне писанд нест, ин бисёр гапзадан аст. шумо вақте ки асабӣ мешавам шоколад бисёр мехӯрам. ташаккури зиёд. тасмим нагирифтед ки ана ҳамин хислатҳои худро тарк созед? албатта тасмим мегирем. Биго ва Фарангиз қадашон 1 метру 6 сантиметр аст. ин нафар маҳорати суханбарӣ, истеъдоди шеърхонӣ ва сурудхонӣ доранд, ҳунари бофандагӣ, ровигӣ ва пухтупаз. истиқбол мегирем дар саҳнаи мо Биго ва Фарангиз. боз як субҳи нав омад, эй азизон ассалом. пиру барнову зан омад, аҳли даврон ассалом. субҳи мулки кӯҳсорон медамад бо файзи нав, ганҷи ранҷи бениёзи кӯҳсорон ассалом. ассалому алайкум аъзои ҳакамон ва ҳозирини азиз. ман Бигова Олимҷон ҳастам, донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи миллии Тоҷикистон. маҳорати суханварӣ, истеъдоди шеърхонӣ ва сурудхонӣ шуғли дӯстдоштаи ман аст. табиби дарди бедармон кадом аст? рафиқи роҳи бепоён кадом аст? агар ақл аст, пас девонагӣ чист? вагар ҷон аст, пас ҷонон кадом аст? чароғи оламафрӯзӣ муҳаллат, ки не куфр асту не имон кадом аст? ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. мо аллакай маҳорати шеърхонии шуморо дидем, бисёр хуб. дар ин ҷо боз аз суруд хондан, бофандагӣ, пухтупаз кадомашро нишон медиҳед? ман бофандагӣ яъне ҷуробҳои кӯдакона ва духтарона низ бофта метавонам ва мутаассифона бо худ наовардам. беҳтар ки бошад суруд хонед як порча ва баъдан аъзои якамон метавонанд ки богузорӣ кунанд. бошад. фикр мекунам суруд хондан заруратам надорад. Борис Усмонов барое ки дар қироати шеър бениҳоят хеле ба ман маъқул шуд, самимӣ буд ва гуфтаниам ки Фарангизҷон инқадар ширингуфтор ҳастӣ, тарзи истоданат ҳам дар саҳна мебинам бо тамкин ҳастӣ. ман ки аллакай тугмачаи сабзро пахш кардам. хуб аъзои ҳакамон худашон боз қарори худашонро бароранд. ман низ ба Фарангиз муваффақият мехоҳам дар давраи дуюм шуморо бубинам. хайр.
натарсед бисёртар гап бубахшед ман бениҳоят бисёр мехостам ки лаҳзаи кӯтоҳ ҳам бошад як сурудхонада ана ман бо шумо ҳам фикр بهتر است جانم تو را ای دلربا می پرورم کرده عشقت را چو دل در سینه جا می پرورم کرده عشقت را چو دل در سینه جا می پرورم аҳсан мегӯям барои шумо тугмаҳоро пахш мекунем се ранги сабз кӯсар абдуллоева ва чорта ранги сабз вик ва фарангиз ба даври дуюм мегузаранд мо шуморо сидхан табрик мекунем Ювелирная компания «Таджик Кристалл» приглашает вас отметить свое 17-летие вместе. В честь этого праздника мы объявляем для вас акцию «Доступная роскошь». Только с 5 по 10 ноября при покупке у нас любого ювелирного изделия «Таджик Кристалл» подарит каждому еще одно ювелирное украшение. «Таджик Кристалл». 17 лет мы украшаем вашу жизнь и дарим подарки. иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 10 арорзода мафтуна қадашон 1 м 65 см мебошад. ин нафар дар маркази забономӯзӣ кор мекунанд. ҳунарашон сурудхонӣ, ороиши мӯй ва қироати шеър мебошад. шавқу ҳавас доранд ба суруд сароидан ва омӯхтани забонҳои хориҷӣ. марамат. салом, эй ки диламро ба нур пайвастӣ. салом, эй ки ҷаҳон аз таҷаллият зебост. салому дуруди орифона нисори якояки шумо ҳозирини гиромӣ, ҳакамони меҳрубон. банда аҳрорзода мафтуна ҳастам, донишҷӯи курси 2 донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. хуш, бисёр хуб. Ташаккур мегӯем ки омадед. Аллакай якто ранги сурх аст. дигар аз оя камон агарам ҳатто ранги сабзро зер кунандам, шумо ба даври дуюм имконият надоред ки гузаред. Маромат. дар вақтҳои холигӣ қироати ашъори лоиқ шерариро бисёр меписандам ва мехостам ки камтар қироат намоям ва агар иҷозат диҳед ғазали ҳофизро сароям, суруд сароям. ин шаби туршрӯи боронӣ кулбаи модарам ба ёд омад. бо мӯ мешакад зи боронҳо дар дилам олами ба дод омад. дар чунин кулбаи фақирона бо дили рост модарам дорост. кӯдаконаш ба ҳар куҷо рафтанд, монда дар кунҷи хонае танҳост. шояд ӯ бо умеди афви гуноҳ рамазон асту рӯза медорад. вақти ифтор чакчаки шибдор ҳеҷ бар гӯшӯ намефорад. бисёр хуб, ташаккур мегӯям. бахшиш суруд. суруд мехонед? маромат. муғанӣ куҷоӣ ки вақти гул аст, зи булбул чаманҳо пур аз ғулғул аст. ҳамон беҳ ки хунам ба ҷӯш оварӣ, ҳамон беҳ ки хунам ба ҷӯш оварӣ. дами чанд ро дар хурӯш оварӣ, дами чанд ро мафтуна ташаккур. беҳтарин иҷроиш буд. офарин дар ҳақиқатам. бахшиш иловаҳо доштам. қуроқдӯзӣ метавонам, рассомӣ ҳам карда метавонам, аммо бо сабаби оне ки дер фаҳмидам, кори дасти худро оварда натонистам. финалисти барномаи Flex мебошам ва тӯли 11 моҳ дар Амрико, дар штати Техас, шаҳри Локхарт зиндагӣ намудам. Дар онҷо таҳсил намудам, бори дуввум мактабро дар онҷо хатм намудам ва айни ҳол ҳамчун омӯзгор фаъолият мекунам. шумо забони англисӣ меомӯзонед, дуруст? бисёр хуб, бисёр хуб. як қарсаки баланд бори дигар. устоди гиромиқадр Лутфулло Давлатов, шояд шумо ягон коре мекунед ки
тугмачаи сабзро пахш кунанд. Беҳтарин 4 тугмаи сабз. ман шуморо табрик мекунам мафтунахон. ва мехӯрем дар даври дуюм. бисёр баромади хуб буд. аҳсан. маҳлиё ва мавзуна мегуфтед ки барои як зебосанами тоҷик доштани автомобил шарт аст ё ин ки на? бале, ба фикри ман боз хубтар мешавад бо автомобил. хуб кадом намуди тамғаи автомобил хоси зебосанами тоҷик аст? ба гуфти ман орзуи ман Range Rover мебошад, Toyota Camry. агар шумо ба даври дуюм роҳ хат гиред ва аз дуюм ба севум умуман ғолиби ҳамин барнома шавед ва ба шумо аз ҷониби роҳбарияти Тоҷик Кристал 100,000 сомонӣ ва як мошини Range Rover пешниҳод омад. кадомашро интихоб мекунед? ба гуфти ман пул чирки даст мебошад, ман мехоҳам Range Rover. ман пулро чӣ кор мекунам? бепул Range Rover харида намешавад, хаёл мекунам. бепул Range Rover харида намешавад, медонам ки онҳо туфа мекунанд ку. ба фикри ман ки пул боз нақстар аст, боз ягон чиз камбуди дигарро тамом мекунем. ишрокчии навбатии мо таҳти рақами 11 Турабекова Маҳлиё мебошанд. қадашон 1 м 63 см аст. ин нафар дар донишкадаи соҳибкорӣ ва хизмати Тоҷикистон таҳсил мекунанд. қайд кардан ба маварид аст ки ҳунарашон тайёр намудани хӯришҳо, ороиши рӯй ва сурудхонӣ мебошад. забони туркиро хуб медонанд ва ҳамзамон маҳорати рақс кардан доранд. қарсакҳои шумо. ассалом эй халқи эйрони кабир, ассалом эй нослизолу ардашер, эй наҷоти кова, эй авлоди сом, бар ту аз ҷумҳури тоҷикон салом. ассалому алайкум меҳмонони азиз, ман Турабекова Маҳлиё донишҷӯи курси дуюми донишкадаи соҳибкорӣ ва хизмат факултети ба ҳисобгирӣ муҳосибӣ ва сайёҳӣ мебошам. бисёр хуб. кадоме аз маҳоратҳо ва ҳунарҳои худро худи ҳозир метавонед ки барои мо нишон диҳед? суруд хондан. марамат, метавонед ки иҷро кунед. ватан суруди ишқи ту зи қалби ман садо кунад, таронаҳои меҳри ту маро зи ғам раҳо кунад. ватан ту ҷисму ҷони ман, замини ман замони ман. ватан ту ҷисму ҷони ман, замини ман замони ман. ту модари ягонаи азизу меҳрубони ман. аҳсан, беҳтарин. дар ин ҷо настед ки шавқу ҳавас доред ва дар оянда умуман ин орзуи шумо аст? мегӯянд ман модел шудан мехоҳам. бале, ин орзуи ман аст. шумо настед ки забони туркиро хуб медонед, дуруст? бале. метавонед намедонам бо туркӣ ягон шеър хонед ё худатонро муаррифӣ кунед? шеър хонам. баромад. Sana git diyemem ama kal demek de gelmer içimden sonsuzluğu. Söyledin benim bırakıp giderken oh göngüle. Pişman olup bir gün gülersen eskiden deydi gideceği. саломат бошед. ташаккури зиёд мегӯям. маромад аз ои акаун метавонед ки тугмачаҳоро пахш кунед ё ин ки ягон фикру ақида дошта бошед метавонед баён кунед. гулсара абдуллоева ранги сурх, дилхоҳи нозиршоҳ мехоҳем ки ду ранги сурх, ду ранги сабз. шумо ба даври дуюми озмуни зебосанам роҳхат наёфтед. мутаассифона омодагии хуб бинед, тайёрӣ бинед. соли оянда бо шумо вомехӯрем. саёҳат мегуфтед ки чунин қомати расо доред. аз бисёр аз духтарон бо доштани чунин қомати расо як шарму ҳаёи тоҷикона аст мегӯянд, аз худ шарм медоранд. шумо чӣ? не, ман шарм намедорам, ба ман маъқул аст. барои духтари тоҷик қомати расо доштан ин худ як ифтихор аст. ҳамитавр? ташаккури зиёд. мақсади иштирокатон дар ин озмун аз чӣ иборат аст? мақсади иштирокам ғолиб баромадан. ташаккури зиёд. ба худ бовар доред ки дар озмуни имрӯза ғолиб меояд? намедонам. анамин ороиши мӯи худро дар тӯли чанд дақиқа ба анҷом расонидед? дар тӯли 20 дақиқа. худ ороиш дода метавонед анамин мӯи худро? албатта. ороиши рӯятонро чӣ? худам. аз кадом намуди ороишоти косметикӣ бештар истифода менамоед? барои ороиши рӯям аз косметикаи катрис истифода мебарам. ташаккури зиёд. саломат бошед. марҳамат.
идома дорад шоу озмони телевизионии зебосанам 2019 ташкилкунандагони асосии ин озмони бошуку ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкати ватании тоҷикристал мебошад. иштирокчии навбатии мо абдуллоева саёҳат духтари қадбаланд қадашон 1,75 сантиметр аст. ин нафар ҳунари пухту пас, пухтани шириниҳо, ронандагӣ, дузандагӣ, ороиши мӯй ва рӯй бисёр хуб баромад пешвоз мегирем. нависанд дар бораи худ ки ман хело хушрафтор ва хушгуфтор мебошам. тоҷикистон тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту мекунам шукрона аз озарму аз озори ту аз ту ман сарват намехоҳам ватан ҳастӣ бас аст бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. ман абдуллоева саёҳат донишҷӯи курси сеюми донишкадаи соҳибкорӣ ва хизмат мебошам. хуш, ду ранги сабз ҳаст. устод лутфулло давлатов ва устоди гироми қадр дилхоҳи нозиршо маромад. се ранги сабз. як ҳунари худро нишон диҳед. аз инҷо бисёр ҳунарҳои худро номбар кардед. як ҳунаратон нишон ман диҳед. дузанда мебошам. куртаи ба бар кардаи худамро худам духтам. ҳанамин ҳунарашам. рӯямро худам кардам. бисёр ороиши мояшонам хуб метавонед нишон диҳед ба аъзои акамон. мана бисёр ороиши мояшонам хуб аст. симои бисёр нозанини тоҷикӣ дорад. барои ҳамин арзанда аст ки тугмачаи сабзро пахш кунем. беҳтарин устод. ташаккури зиёд мегӯям. 4 ранги сабз шумо ба даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии зебусанам рохат ёфтед. абдуллоева саёҳат мо шуморо табрик мекунем. иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 13 аз шаҳри душанбе буҳронова мавзуна мебошанд. қадашон 1,63 сантиметр аст. ин нафар низ пухту пазро хуб метавонанд тайёр кардани хӯришҳоро, расм кашидан, тақлиди суруд навистан ва оро додани рӯй ва мӯй. маромад. мо салом овардаем, ифтихор овардаем. ассалому алайкум ҳакамони азиз. ман бурҳонова мавзуна аз шаҳри душанбе мебошам. соли таваллудам 2001. шумо дар инҷо нависед ки расм кашидан, тақлиди суруд. тақлиди суруд яъне ки мехоҳед ки ягон санъаткорро тақлид кунед? бале. кадом санъаткорро метавонед тақлид? нигина монқулбаро. маромад, биёед дастгирӣ мекунем қарсакҳои шумо дар саҳна нигина монқулба. кабутар будаму парвоз кардаме ҳама лаҳза ба дилдор расидаме кабутар будаму парвоз кардаме ҳама лаҳза ба дилдор расидаме нигоҳи ту қадар қаҳру ғазаб чисте ҳама лаҳза ба дилдор расидаме. бисёр хуб. мо пайкариёр ва ранги сабз. маромад, дилхоҳи нозиршо устодам ранги сабзро пахш карданд. боз чӣ ҳунар доред шумо? ҳунари пухтупазӣ дорам, расмкашӣ. ягон чиро метавонед ки нишон диҳед? расмкашиятонро ё ин ки ягон расмкашиамро дафи дигар метавонам биёрам. пухтупаз чӣ? шумо расм кашидан метавонед? бисёри бад неву. камтар расм кашида метавонед. рассомони тоҷикиро мешиносед? ман рости гап дар ин ҷо таҳсил накардам. ман дар шаҳри питер мехонам. аз питер кадом вайҳоро мешиносед? рассомҳоро? расмҳоро намедонам хел. ами чӣ қадр дӯст медоштагим Юрий Гагарин мебошад. рассом аз Юрий Гагарин беҳтарин. бисёр самимӣ ҳастед. як саволи дигар метиҳам ки мегӯям ки ҷанги 30 сола чанд сол давом кард? бисёр қабти. се ранги, як ранги сурх. Гулсара Абдуллоева ранги сурх барои чӣ? аввало ман аз падару модари шумо миннатдор ҳастам ки фарзандҳои худ, духтаракҳои худашонро иҷозат метиҳанд. шумоён омада нотарс ба саҳна мебароед. шумо бояд озод баромад кунед. ҳунарҳои худро ба мо пешкаш намоед. ин хел тарсидан, хандидан ин хел мумкин нест. дар саҳна намебахшад. он шахси шӯхӣ мекунӣ, ҳурмат намекунӣ ҳунара. барои ҳавай ман наметавонам тугмачаи сабзро зир кунам. фаҳмо, мутаассифона мо ба шумо хайру хуш мекунем. мавзунахон, муваффақият хон ҳастем барои шумо. ғамгин нашавед. расмро кашидан гиред, ҳамаш хуб мешавад. муваффақият. иштирокчии мо таҳти рақами 14 аз шаҳри душанбе азизова соҳиба мебошанд. қадашон 1,74 сантиметр аст. ин нафар пухту паз, гулдузӣ, ороиши мӯй ва рӯй варзишгар. ин нафар кикбоксинг ва
муҳорибаҳои тан ба тан навистанд. Дуруст? бале. салом алейкум доварони арҷманд ва меҳмонони гиромӣ. Ман азиз ва соҳиба донишҷӯи курси сеи донишгоҳи миллии тоҷикистон ва ҳамчунин волонтёри кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. Бисёр барои ман сахт нигоҳ накунед, зеро ки шумо муҳорибаҳои тан ба тан дигару дигар. Ман бояд ки дигар бардомаҳоро барам, барои ман ягон савол наметиҳам барои шумо. чӣ ҳунар доред? ман варзишгар ҳастам, асбдавониам мекунам, дар чандин мусобиқаҳо иштирок намудам ва сазовори ҷойҳо гаштам. Инчунин 25 август ки дар шаҳри Москав мусобиқаи муҳорибаи танватан шуд, ҳарифи худро дар яъне нафасгир кардам ва ҷои аввалро сазовор гаштам. Офарин. Офарин. Беҳтарин. вақте ки телевизион сабт мекунад ба ҳар сурат мо бояд як чизи як омодагӣ медидем, ягон чиз, ягон ҳонара медидем. Ман гулдузиамро овардам. Агар ҷосад бошад. Кавкабиёшо, бар замиёне ки ин нафар варзишгари муҳорибаҳои тан ба тан мебошанд, боз гулдузиам мекунанд. Бисёр хуб. Шумо гулдузӣ накунеду ҳамтун дугонаатонро ду-се бор мегуфтед, медухтан медоданд. ва мӯямро низ худам ороиш кардам. яъне бофтам. Бисёр хуб. Метавонед барои мо ягон усул аз муҳорибаҳои тан ба тан нишон диҳед? Намедонам ягон. бале, вай бой без правил аст. Бисёртар бо замин партер мо кор мекунем. ба фикрам бо куртаи миллӣ намешавад. Не. ва кёкшинкай бо по бисёр кор мекунанд. Намешавад дар инҷо. Ё бо даст ягон чи нишон дода намешавад? Дар ман неву масалан ҳамтур. мешавад. Маромад. Дар ман нишон медиҳед? Ман ҳаминҷо меистам, шумо нишон диҳед. Фақат нарасад ба ягон ҷои ман. Раҳмат. Аҳсан. Беҳтарин, ранги сабзро тез зер кунед. Беҳтарин. Устод, раҳмат барои шумо. Ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. Ювелирная компания «Таджик Кристалл» приглашает вас отметить свое 17-летие вместе. В честь этого праздника мы объявляем для вас акцию «Доступная роскошь». Только с 5 по 10 ноября при покупке у нас любого ювелирного изделия «Таджик Кристалл» подарит каждому еще одно ювелирное украшение. «Таджик Кристалл». 17 лет мы украшаем вашу жизнь и дарим подарки. ишtirokчии навбатии мо таҳти рақами 16 Раҳмонова Рухшона. қадашон 1 сантиметр аст. ин нафар дар коллеҷи информатика ва техникаи шаҳри Душанбе таҳсил мекунанд. Техникӣ аниқтараш. ҳунарашон қошчинӣ навистанд, дуруст? маълум. оғози ҳама сухан салом аст. зеро ки салом эҳтиром аст. салом арз мекунам ба ҳамаи ҳозирине ки дар ин ҷо ҳузур доранд, аз ҷумла ба аъзои ҳакамон. Раҳмонова Рухшона ҳастам, донишҷӯи курси сеюми коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе. бисёр хуб. ман дар ин ҷо медонед чӣ дидам? ин нафар дар озмуни овози тиллоии шаҳри Панҷакен ҷои аввалро ишғол карда. бале. яъне як сурат хонед овози тиллоӣ. тоҷикистон ватанам, роҳати сад чаманам, гарава ҷон зи танам, ман зи ту дил наканам. тоҷикистон ватанам, роҳати сад чаманам, гарава ҷон зи танам, ман зи ту дил наканам. беҳтарин. кавкабиёшон. аъзои ҳакамон маромад. метавонед ранги сурх аз Мапуайкар Ёрова, ранги сабз аз устод Лутфулло Давлатов, Гулсара Абдуллоева, ранги сабз бисёр хуб Дилхоҳи Нозиршоҳ, ранги сабз, вале як ранги сурх аст ки наметавонад, имконият намедиҳад барои шумо ки ба даври дуюм гузаред. мутаассифона мо бо шумо хайру хуш мекунем. муваффақият хона ҳастам барои шумо то соли дигар. сипос бепоён барои иштирокатон. нушофарин, бо чӣ дастовез имрӯз шумо ба барномаи мо ташриф овардед? ман ба барномаи зебосонам 2019 бо суруд омадам. ман чанд намуд ҳунар дорам, вале овозхонӣ
барои ман ин чизи муҳим аст. Илназа имкон доред баҳри бинандагон порчаи аз сурудҳоро замзама намоед? Бале. Ман бо суруди тахмиян язва омадам. Занги телефони суруд аст. Камтар замзама мекунам. Чаро бовар намесозӣ ту бар ҳоли дили зорам, чаро ту ёри зебоям диҳӣ сад бор озорам. ту як бори дигар бишнав садои ман, намо раҳме азизи дил барои ман. ташаккури зиёд, саломат бошед. Тасмим надоред ки дар ягон ансамблҳои давлатӣ масалан ҳунари худро сайқал бидиҳед? Шояд дар оянда. ташаккури зиёд барои шумо, муваффақият мехоҳем ва ба шумо маслиҳат медиҳем ки ҳатман аз паи ҳунарӣ овозхонӣ кардед. Саломат бошед, марҳамат гузорем. ишtirokchi охирони мо дар ин марҳилаи интихобӣ аз шаҳри Душанбе Акобирова Нушофарин мебошад. қадашон 1 м 64 сантиметр аст. ин нафар ҳунари пухтупас ҳамзамон ороиши рӯй ва мӯй навистанд. Марҳамат. Ассалому азои ҳакамон ва ҳозирони гиромӣ. Ман Акобирова Нушофарин ҳастам. 23 сола. кадоме аз маҳоратҳои худро нишон медиҳед барои мо? Дар ин ҷо нависед ки аксбардорӣ аст, на? Бале. Табиатро аксбардорӣ мекунед? Табиатро. имконият аст ягон маҳсули кори шуморо бинем мо? Ман маҳорати овозхонӣ дорам, агар иҷозат бошад. Марҳамат. Чанд? Марҳамат. Майлаш. суруди тахмиянёзова занги телефонӣ. чаро бовар намесозӣ ту бар ҳоли дили зорам, чаро ту ёри зебоям диҳӣ сад бор озорам. ту як бори дигар бишнав садои ман, намо раҳме азизи дил барои ман. куҷо шуд меҳри ёри ман охир намедонам, чӣ созӣ бо баҳори ман охир намедонам. маро бубахш азизи ман бимон дар канори ман, чӣ гуноҳе кардаям намедонам. қарсакҳояшон бисёр хуб, вале ҳис карда мешавад ки камтар ҳаяҷон аст, вале ба ҳар ҳол бисёр нағз. Марҳамат устод, се ранги сабз ҳаст, мо ҷавоби шуморо интизор ҳастем. не ман сабз зер мекунаму дар ҳақиқат ин духтарак бо ҳар ҷиҳат аст ки ин мисол қаду қомат, чеҳраи бисёр нозанин хушрӯ дорад. мисол инам баҳо додан дар кор аз ин ҷиҳат меарзад ки ба даври дуюм гузарад. бо тайёрӣ бинед, албатта нағз тайёрӣ бинед, ҳама чиз ҳаст шумо ба. ташаккури зиёд мегӯям барои устодони азиз, барои ибрози назар. мо ташаккур мегӯем барои шумо, ташаккур мегӯем барои ҳамзамон Нушофарин. гузаштед ба даври дуюм, мо шуморо табрик мекунем. кафкобиҳо барои Нушофарин Акобирова. ташаккури зиёд. бинандаҳои азиз, ин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаозмуни телевизионии Зебосанам 2019. бале, қайд кардам оварда аст ки нашри махсуси мо аз шаҳри Душанбе ба итмом мерасад, аммо муроҷиат мекунам ба иштирокчиён, мегӯям ки шаҳри Душанбе кастинг давраи интихобӣ ба итмом нарасидааст, ҳоло ҳам идома дорад. ҳафтаи дигар давраи дигар мешавад. барои ин иштирокчиёне ки то ин ҷониб натонистанд ки иштирок кунанд, ҳоло ҳам вақт ҳаст. ворид мешавем ба саҳифаи мо дар Instagram ва Facebook, саҳифаи Тоҷи Кристалл, ва худро номнависӣ кунед. бо шумо будем мо, Шабнам Абдуллозода ва ҳамзамон Мубориз Усмонов. хайр то ҳафтаи оянда.